Мо барномаи худро аз таҳлили вазъи ниҳодҳои варзишии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров идома медиҳем. Имкон аст, ки ҳамакнун аз шароити тамрину коргузории ниҳодҳои нави варзишҳои олимпӣ дида намоем, ки дар ин ноҳия то кадом андоза ба роҳ монда шудааст. Мактаби варзишии захираҳои олимпии рақами 2. Ин ҷо намояндаҳои он варзишҳое фаъолият мекунанд, ки барои иштирок дар бозиҳои олимпӣ талоши беандоза меварзанд. Бокс аз зумраи он варзишҳое ҳаст, ки дар ин минтақа, аниқтараш дар ҷамоати деҳоти Хистеварз, хеле бонгу ном дорад ва бештари ҷавонони ин минтақа ба муштзанӣ машғул мешаванд. Яке аз беҳтарин муштзанҳои ин мактаб Рустам Ашуров мебошад, ки ҳамагӣ як сол пеш аз мусобиқаи чемпионати Осиё, ки дар шаҳри Уммони мамлакати Урдун баргузор шуд, бо ҷоизаи чемпионӣ ба ватан баргашт. Аввало раҳмат ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки мо 2013 ҳамин хел шароит сохта доданд, ки то ин дам дар Хистеварз варзишгоҳ ва намудҳои бокс, борьба ин чиз набуд. Бо иштироки президента мо 16 сентябри 2013 шод шуданд. Аз он давр ман ҳамин намуди бокс ба солҳои 79 як сол худам бокс машқ карда будам. Ҳамин интихоб карда меҳнат кардем. Албатта, солҳои аввал вазнин буд, лекин мо монда нашуда сабр карда ҳаштум сол ба аллакай якум шогирдам Абдураҳмонзода буд. 2022 дар Тошканд Ю22 ба финал ба Ӯзбекистон бой дода дуюм ҷо шуд ва баъди он мана Рустамҷон ин ҳозир зиёда аз 5 сол боз дар дасти ман машқ мекунад. Яке аз шогирдои ҳозир беҳтарини ман мебошад. 2022 Иордания рафта ҷои сеюм ҷоизадор шуд ва баъд аз он дар Беларусия бозиҳои дуюми байни давлатҳои иттиҳоди давлатӣ мустақил буд. Унҷоям рафта мо ду бозӣ бурда ҷоизадор шуда омад. Барои ман ҳамаи ин шароитҳо басанда аст. Дар таҳти роҳбарии устодам Аглухов Тоҳирҷон мо ҳамарӯза меҳнат мекунем, ки то парчами Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ парафшон кунем ва ҳоло сипосгузории худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки барои мо варзишгарон чунин шароитҳоро муҳайё месозанд. Ҳоли ҳозир барои кадом мусобиқа тайёрӣ мебинед? Ҳозир мо дар пеш дар моҳи март мусобиқаи ҷумҳуриявӣ тайёрӣ дида истодаем. Дар он ҷо ман дар вазни 71 килограмм баромад мекунам. Хуб, дар ҳамин вазн дар мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ киро барои худ рақиб ҳисобида метавонӣ аз тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон агар бигирем? Рақиби беҳтарини ман ба фикрам Ашуров Шердил буд. Ман соли гузашта ба ӯ мағлуб шудам дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ва имсол нақша дорем ки ҳамон нафарро шикаст. Ҳамон нафарро шикаст. Ва мо барои ту барор мехоҳем он ҷоизаҳое ки ту аз мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ба ватан ворид менамоӣ, ин барои мо аллакай худаш як дастоварди бузург барои кулли миллати тоҷик ба ҳисоб меравад. Ва дӯстони азиз, тасаввур кунед ки як бори дигар толорро барои шумо нишон медиҳем. Тасаввур кунед ки аз ҳамин як толори хурдака ки бигем як ноҳияи дурдасти Тоҷикистон ана ҳамин хел чемпионҳо ба воя мерасанд, ана ҳамин хел мураббиҳо кору фаъолият менамоянд. Гуфтан ба маврид аст ки дар ин толор беш аз 100 нафар ҷавонону наврасон ба варзиши бокс гаравида шуданд ки мураббиён бо сардории Аглоков Тоҳир ҷиҳатҳои касбии ин навъи варзишро якҷоя бо муштзанҳо кор мекунанд. Ин ҷо майдони марказии ҷамоати Хистеварз аст. Ин гурӯҳи духтарон ва писароне ки дар он ҷо мебинед ба хотири тамрини варзиши сабук омадаанд. Ҳарчанд шумораашон андаке кам аст, вале аз мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷоизаҳои зиёд доранд. Дӯстони азиз, ин гулдухтаракони зебое ки шумо ҳоло дар навор мебинед, инҳо намояндаҳои мактаби варзишии рақами 2 ҳастанд ки ҳар рӯз дар анҳамин майдон ҷамъ шуда аз варзиши сабук машқу тамрин мекунанд. Ва анҳамин ду духтараки хеле зебо, номи яктоашон аст Ойҷамол, номи дигарашон аст Рухшона. Ин нафарон охирин бор дар мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ дар мамлакати Ӯзбекистон дар мусобиқаи бо номи Янги нафас, яъне ки нафаси нав иштирок карда буданд ва аз он ҷо дасти холиам барнагаштед. Дар 5 давлат кати мусобиқа гузашт, медали биринҷа гирифтем. Ва ана ҳамин хел дӯстони азиз, аз ана ҳамин мактаб ҳама сола қариб ки дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ намояндаҳои ин мактаб рафта дасти холӣ бар намегарданд. Акнун фаъолияти онҳоро мебинем ки дар чӣ шароите ба роҳ монда шудааст ки инҳо ин қадар дастовез аз мамлакатҳои хориҷ меоранд. Ҳошимҷон Очилов аз зумраи он мураббиҳои варзиши сабук дар Тоҷикистон аст ки шогирдони зиёдеро маҳз дар ҳамин майдон ба воя расонидааст. Ҳама рӯза шогирдони ӯ ба варзишгоҳ омада аз шохаҳои гуногуну варзиши сабук аз қабили партофтани гирдача ба дурӣ, партофтани вазна, ҷаҳидан ба дарозӣ, давидан ба масофаҳои гуногун тамрин мекунанд. 20 нафар варзишгарҳои шогирдномаҳои ва ё мусобиқаи ноҳиявӣ, вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок карда ҷойҳои намоёнро гирифта истодааст. Охирин мусобиқае ки шогирдони шумо иштирок карданд дар куҷо буд? Охирин мусобиқа охирин 2023 дар хотираи мураббии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Мадис Кажимакин ба вилояти Суғд ноҳияи Маччо гузаронда шудагӣ буд. Ҳаминҷо ба иштирок карда ҷои намоёнро ишғол карданд. Аз миёни шогирдонатон киҳоро гуфта метавонед ки дар оянда метавонанд аз мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ба мо ҷоиза биёранд, ҷоизаҳои баланд? Ҷоизаи баланд байналмилалӣ мисол Ҳасанов Шаҳбоз, Бердиева Дилафрӯз, Ҳасанова Ойҷамол ва дигарро байналмилалӣ иштирок кардан ҷои намоёнро мегирад. Хуб, шароитҳо чӣ хел аст? Шароити мана мактаби муассисаи давлати мактаби варзиши ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мана шумо дида истодтон, шароит нағз, ҳама шароитҳо муҳайё, иншоотҳо ҳамаш нағз. Мо машқ гузаронда истодем. Ойҷамол ва Рухшона, чӣ хеле ки дар он ҷо гуфтам, инҳо беҳтарин варзишгарони варзиши сабук дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳастанд. Дар янги нафас иштирок карданд, озод ҷоиза оварданд дар чандин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ. Акнун барои ман аҷиб шуд, ин нафарам медали биринҷӣ ба даст овардааст ва ин нафарам медали биринҷӣ ба даст овардааст. Акнун ман барои худам исбот кардан мехоҳам, ки кадоме аз инҳо зур бошад. Ба фикри ту ки зур аст? Аз ҳар дуи шумо? Ҳар дутон зур? Шумо? Шумо ҳам яъне ки наметавонед гуфта ки ман ин зурам, ин зур ё шумо? Ҳар дутон зур? Ана ки ман муайян мекунам ки кадомашон зур аст. Касе ки дар масофаи 100 метр якум расид, ҳавай зур мешавад. Як, аму чӣ хеле месадан, хеле? Як, ду, се. Дар толори дигари ҳамин варзишгоҳ наврасону ояндасозон аз нави варзиши дигари олимпӣ теквандо ВТ тамрин мегиранд. Ҳарчанд аз ин нави варзиш ҳоло дар мусобиқаҳои сатҳи баландтарин ё бозиҳои олимпӣ дар Тоҷикистон дар даврони истиқлолият касе ҷоиза надорад, вале ба ҳар ҳол аз мусобиқаҳои дигар мақомҳои ифтихориро соҳиб шуданд. Дар толори мо 24 нафар шогирдӣ машғулият мекунад. Дар ин дуруни шогирдҳо 2 нафар иштирокчии ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ дорем. Хуб, дар мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ иштирок мекунанд шогирдотон берун аз кишвар? Пештар иштирок кардагӣ буданд. Масалан, соли чанд ки буд? Соли 2015 Ҷӯраев Муҳаммадҷон иштирок карда, ҷои аввалро иштирок. Шароити ин толор низ ба монанди чанде аз толорҳои номбурда андаке номусоид аст. Масалан, кӯдакон дар ҳавои хеле сард ва бидуни таъмири бино машқу тамрин мекунанд. Айни ҳол ҳозир ҳавои хунук аст, камтар камтар хунукӣ ҳаст. Вақти машғулият хунук нест, то машғулият хунук. Ба ҳар ҳол бояд ҳавое ки толоре ки кӯдакакон машқ мекунанд, бача наврасон машқ мекунанд, бояд ин хеле хунук набошад, камтар бояд мӯътадил бошад. Ҳозир айни ҳол мана чизҳои гармидиҳӣ нест. Дар ҳол оянда насиб бошад мешавад ҳамаш. Мана бо машғулиятҳо нағз мешавад, пешравиҳо мӯлтар мешавад. Ин ҷо толори варзишии гӯштини тарзи озод. Аз ин бармеояд, ки нави варзиши мазкур дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров машҳур аст ва таваҷҷӯҳи наврасону ҷавонон ба ин варзиш хоса мебошад. Мегӯянд, то чанде пеш ба ин ҷо ба қавле даромада намешуд. Ҳама чиз дар ҳолати на он қадар хуб қарор дошт, вале мушкилиҳо паси сар шуданд ва шароит барои тамрин дар дараҷаи олӣ аст. Агар сафери потон вазн бошад, соҳиби истодам ҳам хушрӯ гузоритонам мешавад. Мана инҷа даромада навардошта, поча роста монда, алки синтери кунам, ду тараф партофта мекунам. Дар ҳамон ҷо ҳозир мо нав ҳамин як 4 моҳ пеш таъмир кардем. Таъмир кардем, ҳама чизҳои нав кардем. Ҳамин чизҳое ки дар ҳамон ҷо ҳаст, мо ҳамон аз Ӯзбекистон харида омадем. Ҳамон ҷо таъмир карда, ҳозир ҳамон ҷо варзишгаро бисёр шудагӣ, ҷавонон ва наврасон ҳамон ҷо машқ мекунанд. Дар ҳамон толор чемпионати Осиё, чемпионати Осиё, ҷоизадори чемпионати Осиё баромадааст. Дута сета шогирди худам буд, баромада буд. Ҳозир якум мана шогирдам ҳамон ҷо машқ мекунад ва ям мана шогирдои ваям ҳозир дар мусобиқаҳои Ҷумҳурии Ӯзбекистон, Ҷумҳурии Қазоқистон иштирок мекунанд. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок карда, ҷои намоянда омаданд. Толор ҳамин сол мо меҳнат кардем, бо соҳибкорону дастгириёни волидайно меҳнат карда, ҳамин толор мо безеб буд. Имсол таъмир карда, то ҳамин мушкилиҳомое осон куниму бачаҳо азоб накашида машқҳошону тамриношону беҳтар гардонанд. Фаршое ки ҳозир бачаҳо бозидани фарш нав? Имсол мо фарши кӯҳнаш фарсуда шуд. Имсол навашро аз худи Ӯзбекистон барои ҳамин гӯштини тарзи озод фаршҳои навоша гирифта омадем. Гап сари ин аст, ки дар ин толор на танҳо аз ҷиҳати таъмиру аз навсозӣ, ҳамчунин дар масъалаи сафарбаркунии варзишгарон ба мусобиқаҳои гуногуни сатҳи байналмилалӣ аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ дастгириҳои хоса ба роҳ монда шудааст. Мо имсол мана бисёртар дар дигар давлатҳои Ӯзбекистону Қазоқистону мусобиқаҳо бисёртар иштирок намудем ва ҷойҳои нағзҳои ҷойҳои намоёно бачаҳо ишғол карданд. Бисёртар солҳои пешина мо бисёр рафта наметонистем, аз ҳисоби ки бачаҳо дар ин толори фарсуда машқу тамриношон беҳтар намешуд, шароитҳо вазмин буд. Барои ҳамун мана имсол ҳам шароит нақш шуд, ҳам мусобиқаҳо дастовардҳои баланд, натиҷаҳои баланд гирифтанд. Натиҷаҳои толори мазкур дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ бад нест. Пайваста намояндагони ин толор дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок мекунанд ва ҳатто аз мусобиқаҳои байналмилалӣ натиҷаҳои бад надоранд. Бисёртар мусобиқаҳои байналмилалӣ бачаҳо иштирок карданд, мусобиқаҳое ки дараҷааш хеле ҳам баланд буд. Чанд нафар, чанд намуд, чанд дигар давлатҳо иштирок карданд. Дар як мусобиқа то 1500 иштирокчиҳо баромад карданд. Ин ҷониб аз шогирдои ман ҳам дар ҳамон ҷо дар ҳамин хел мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷойҳои намоёнро ишғол карданд. Дар Қазоқистон буд, дар Ӯзбекистон шуд. Бисёртар имсол дар Ӯзбекистон мо ҳамчун ҳам наздик ҳаст, ҳам бачаҳо тезтар рафта омда, имкониятҳо бисёртар наздиктар буд. Барои ҳамон мо бисёртар рафта ҳар як мусобиқое ки ба мо мутобиқ буд, Ҳаракат кардем, баромад карда, иштирок карда, гирифта омадем. Воқеан ин ду нафаре ки дар пеши мо мебинед, ҳар дуяшон Абубакр ном доранд, фақат насабашон фарқ мекунад. Ин Абубакри ҷураи мо Абубакр Дадабоев ном дорад ва ин Абубакр Абубакр Бузруков ном дорад. Чанде пеш Абубакр Дадабоев ва Абубакр Бузруков аз Узбекистон омаданд. Дар он ҷо, агар хато накунам, дар мусобиқа бахшида ба солгарди артиши миллии мамлакати Узбекистон шуда гузашт, аз мунтахаби Тоҷикистон, аз наврасон ҳар дуи Абубакрҳо дар он ҷо иштирок доштанд. Абубакр Бузруков дар ин мусобиқа ҷои аввалро гирифт ва агар хато накунам, Абубакр Дадабоев вазнаш андакак зиёдтар шуда, ту аз дигар вазн баромад кардӣ. Вале ба ҳар ҳол дар соли 2023 Абубакр Дадабоев яке аз фаъолтарин гӯштингирони ана ҳамин толор буд, ки аз мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ, агар хато накунам, 3 маротиба ту дастовард овардӣ. Охирин мусобиқае ки иштирок кардӣ дар Узбекистон кай буд? Намедонам. Зиёд аз ҳозир 5 нафар варзишгаре ки дар ҳамонҷо бачаҳои наврас аст, дар мусобиқаҳо иштирок карда, ҷои намояндаро гирифта омадагӣ, ҷои якум, дуюм, сеюм гирифта омадагӣ. Мо ҳозир ҳаракат кардастем, ки ҳамин ҷавонон, ҷавонони ҳамин 30 солашон, 10, 12, 11 сола бисёртар дар ҳамон мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кунанд, ва ҳамон ҷо камакак таҷриба гиранд ва дар чемпионатҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок карда, дар он ҷо якум шуда, дар чемпионати Осиё, ҳозир дар чемпионати Осиё, чемпионати ҷаҳон иштирок карда, обрӯи Тоҷикистонро баланд бардоранд ва байрақи Тоҷикистонро бардоранд. Бо ин тартиб гуфта метавонем, ки ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар самти варзиш яке аз минтақаҳои пешрафтаи кишвар ба ҳисоб меравад. Чӣ гуна шоҳид шудед, феълан мақсади ягона омода намудани варзишгарон барои ба даст овардани медалҳои бозиҳои олимпӣ аст, ки мо барояшон барор мехоҳем.